Ассалому алайкум, нои ман Некрусшоҳ. Хуш омадед ба мини-курси Xmind-ш бо Чиай. Дар дарси гузашта мо аввалин майндмапи худро сохтем, аввалин картамонро сохтем. Дарси чорум. Миёнбурҳои клавиатура, keyboard shortcuts ёки гарячи клавиши дар Xmind. Ҳамин гарячи клавиши беҳад дарси лозимияй. Мебиёем пеш, кани ҷа чӣ боша? имрӯз бошад бо яке аз муҳимтарин мавзӯъҳо шинос мешавем. Миёнбурҳои клавиатура ё keyboard shortcuts гарячи клавиши. Аксари корбарони нав ҳама амалҳоро бо муш иҷро мекунанд. Муш мишка нами дастаи ин усул мишка кор мекунад, аммо вақти зиёд мегирад. Мисол як оддиш. Агар навози ман ҳами экрана ақиб кунам тезда, Alt Z кардам, ақиб шид автоматӣ. Но шумо агар ки ба Alt Z кор накунем, магарам ин эҷа ҷиқен субуковин бо сукунин қабдаст, значит 20 бояд мегирифтем полни бо дур меша. Бароям хеле нашидан Alt Z тамом. Корбарони касбӣ профессионал бошанд, бештар аз клавиатура истифода мебаранд. Бо ҳамин роҳ онҳо харитаҳоро чанд маротиба тезтар месозанд. Дар ҳақиқат зурай. Биёед миёнбурҳои муҳимтаринро омӯзем. Инҳо корро хеле осон мекунанд. Таб илова кардани зермавзӯъ аввалин ва аз ҳама муҳим таб. Биёед ин ҷиҳата нишон медиҳем. Таба меҷиқем, зермавзӯъ месозад. ҳангоми интихоб шудани як мавзӯъ тугмаи табро пахш кунед. Xmind фавран як субтопик ё зермавзӯи нав месозад. Ин тугма яке аз бештар истифодашавандаҳо мебошад. ҳозир нишон додам дар ҳамиҷа. далши мерем. Диюм Enter илова кардани мавзӯи ҳамсатҳ. Агар хоҳед мавзӯи нав дар ҳамон сатҳ эҷод кунед, Enterро пахш намоед. Масалан, маркетинг, фурӯш, молия, ҳамаи онҳо дар як сатҳ ҷойгир мешаванд. Ман ҳозир як чиз дигаро шумода нишон медиҳам, нигоҳ кунед. Ман мехоҳам ки дар таги ҳамин намуд бишава. Дар иҷа намеҷиқам, таба намеҷиқамо, дар иҷа меҷиқам, Enterра меҷиқам. Диден, дар ҳамиҷа автоматӣ ятаи дига сохта каме хеле. Смислиш ҳамиқа чиза Enterра. Назар ба таб фарқиш смислиш ҳамиқа. Давомиш мерем. Delete нест кардани мавзӯъ. Агар мавзӯъ дигар лозим набошад, онро интихоб карда Deleteро пахш кунед. Ин роҳ нисбат ба ҷустуҷӯи тугмаи несткунӣ хеле зудтар аст. Чем мега ки чем неҷа бигири исни удалит биҷиқӣ, меҷиқӣ Delete-аи клавиатура меҷиқӣ, тамом удалит шид. Ctrl+Z бозгардонидани амал. ҳар кас баъзан хато мекунад. Агар чизеро тасодуфан нест кардед ё тағйир додед, танҳо Ctrl+Z-ро пахш кунед, амали охирин бекор мешавад. Агар Ctrl+Y-ро пахш кунед, ҳамон амале ки тағйир додед метавонад боз пеш баред. Мисол нигоҳ кунед, баъзе вақт не бисёр мешавад ки мехоҳем ки ягон чиза удалит кунед ё ки изменит кунед. Мисол неҷа меҷиқем хелияй, неҷа хелияй. Ман мехоҳам ки ина амира удалит кунам. Не, ира изменит кунам. Мисол аввал удалитш мекунам. Мегум неправильный удалит шид. Ctrl+Z меҷиқам, назад меша. Бо мегум неправильный буд. Бо Ctrl+Y меҷиқам. Диден, бо ина Y меҷиқам. Y ҳамо якта Z ки назад кардем ку, ҳаморо бо назад исинабарод мекунад. Короче, хитом бикунед мефаҳмед. Ман ҳозир намедонам ира баъд чӣ хел пурратар фаҳмонам. Дуруст бифаҳмонам, барое ки ира дидан лозим. Ctrl+C ва Ctrl+V нусхабардорӣ ва часпондан ҳама зура меяй. Барои такрор кардани мавзӯъ ё интиқоли маълумот Ctrl+K ягон ҷо копирот мекунем, вставид меҷиқем, Ctrl+V вставид меша. Ин ҳангоми сохтани харитаҳои калон вақти зиёдро сарфа мекунад. Зурай. Мисол ман амира копирот мекунам, дар иҷа мемонам, вставид мекунам. Диден? Вставид чӣ дуҷа ҳама маълумот шиқати. Далши мерем. Ctrl+S сахранид кардани лоиҳа. Бисёр одамон баъзан фаромӯш мекунанд файлро сахранид кунанд. Одат кунед ки баъди ҳар як чанд дақиқа Ctrl+S-ро пахш намоед. Ин одати оддӣ метавонад шуморо аз гум шудани маълумоти муҳим наҷот диҳад. Мисол як чиза нигоҳ кунед. Ман баъди ҳар як кор қариба хеле любой кор кардам, автоматик Ctrl+S меша, барои он ки Ctrl+S беҳад чизи зарурае. Як вақт картаи калон карда будам, Ctrl+S накарда будам, удалит шида буд.
ана ва охирон инро ман аз худам мондагӣ ҳастам. Дар клавиатураи худам ҳангоми зер намудани Alt Z картаи мо ба размери пурра меояд, ки ин кори моро беҳад осон мегардонад. Дар версияҳои пеш набуд, ҳозир дабаид кардан. Нигоҳ кунед, ҳозир нами Alt Z-ра меҷиқем, карта полни ақиб мебиёяд, баъд мефаҳмем ки аҳа инаиҷа биё дальчи инаиҷа брам, инаиҷа намечинам кадом кунам. Простаки и аввал набуд. Агар ки ҳоз намебуд, мо худмон нишон медодум чӣ хел монем. Ҳозир мондагиян шахсшон автоматик Alt Z-ра меҷиқӣ, ҳам хе ақиб мебиёяд. Мисол айни иҷа намеҷиқиву Alt Z меҷиқӣ. Зурай мебиём иҷа. 8. Ин ҳангоми зер кардани контрол плюс топтияки мушакро пешақиб кардан картаи мо пешу ақиб меравад ва дар ин ҳолат указатели мушк ба куҷое ки нишон дода бошад ба ҳамон ҷой наздик мешавем. Нигоҳ кунед, як бор Alt Z мекунам. Ман мехоҳам ки инами тарафи ҳами савзак бирам, контрола зер мекунаму мушака тов метиём. Мушак кадом ҷойда боша, экран ҳамусу меравад, тарафи ҳавай наздик меша. Мисол як бор дига нишон медиҳам. Мехоҳам ки ине ақиб биё, охирон биё. Контрола зер кардагим мушак ҳамусу мондагиай. Товтияка ҳамис тов метиём. Ина марамад, ана ҳами хел кор мекуна. Ё ки ина тарафи дарс мерем. Агар ки просто мушак дар байн боша ва ман бихоҳам тарафи дарс, ин намерава усу. Ишам ба назар гиред, беҳад кора осон мекуна. Жин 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 тез пеша ақиб мебиёем. Хоб, Alt Z мекунем, мебиёем. Чӣ буд? Панелро нишон медиҳам, ки ҳамаи ин кнопкаҳое ки мо гузаштем дар он ҷой ҳаст. Пример аз панели тарафи чап се хатак нишон будте гуфтагӣ. Чизе ки мо ҳам кнопкаҳои дар иҷа ҷиқидем бо ёда зиёдтар дар ин иҷа ҳаста. Ина мисол се хата зер мекунем. Ина редактировать, вставить стил, Ctrl Alt V, Ctrl Alt C ёмуда лозим набуданд. Ина вырезать, Ctrl X, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl D, создать копию. Дидестен, ина ҳами чиз, ҳамаи чизое ки мо дар оҷа гуфтем даже зиёдтар дар иҷа ҳастай, но қисми зиёди ёмуда лозим нестай, барои ҳамин вообще нишон надодем. Мисол иҷа да ина вставить да, ина муд чизо бо инструменти чиза иҷа, ина просмотр, Ctrl плюс увеличит мекардай, уменьшит мекардай. Ина хел чизо ҳастай. Ина Zen режим, диаграмма Gantt. Ҳамаи миё ина файла сохранить кардан, вкладкаи нав сохтан, дигар чизо. Дар ҳамин ҷада ҳастай. Но мо ҳар кор намедроем ки иҷа барои сохтану кушодани нав. Клавиатура да жинг жинг меҷиқем, кор намедрояд. Дальш мерем. Як маслиҳати муҳим. Кӯшиш кунед аз рӯзҳои аввал бо ҳамин миёнбурҳо кор кунед. Дар аввал мумкин аст каме душвор бошад, аммо баъд аз чанд рӯз шумо бе онҳо кор карда наметавонед. Ин одат суръати кори шуморо хеле зиёд мекунад ва сохтани харитаҳои зеҳниро осонтар месозад. Беҳад зурай, ами аввали аввал шумо сар кунед, ами қатӣ кор кардана дар хотир доред. Ҳадафи асосӣ танҳо донистани миёнбурҳо нест. Муҳим он аст ки онҳоро ҳар рӯз истифода баред. Дар дарси навбатӣ мо меомӯзем ки чӣ гуна харитаи худро бо истифода аз рангҳо, иконҳо, маркерҳо ва стайл касбӣ, зебо ва барои хондан осон гардонем. Дарси лозимияи вайша. Асос ҳамиҷа ҳамин буд, бародарое, ки ҳар рӯз ҳамин кнопкаҳо чизе ҳаста, иш чӣ кор мекунад, уш чӣ кор мекунад, шумо ба ҳамиё кор кунед дига. Ҷиқидан гирен, қайқа мекунед ва автоматӣ меша. Саломат бошем барори кор то дарси оянда.